ҳамада салом бардору Муҳаммад Шариф ҳастам бо шумо. имрӯз барномаи не антидаҷол бале бояд имрӯз бишава, лекин оиди антидаҷол ма дигар нақшаҳо дорум. мақсад рӯзҳои наздик бохабар мешин. Имрӯз боша барномаи на камтар муҳим аз ин, яъне барномаи хабарӣ. Лайк мондана фаромӯш накунед ва оғоз мекунем барномаро. яке аз беҳтарин амалҳое ки ҳар як шахси мусалмон метавона анҷом бития, ин сафар ба хонаи Аллоҳ. ва ин чиз ба ҳама шахси мусалмон муяссар намешавад. ва ҳар як шахсе ки орзу ва имконияти иҷро кардани ин амали нека доранд, муроҷиат мекунем ба ширкати Парвозавия. тамоми усулҳоро ба шумо мефаҳмонанд. ба ҳаҷи умра ва фарзӣ ҷои худтона зайнид мекунем бо беҳтарин шароит ва нархҳои дастрас. марҳамат, фақат ба ватсапҳои ширкати Парвозавия муроҷиат. боварӣ 500% дӯсто, Парвоз авиа муроҷиат кунед. имрӯз дар барнома барои муҳоҷиро қатъиян манъ карда мешава истиқомат кардан дар назди мактабу боғчаҳои кӯдакона. За что задержаны сотрудники полиции? мо истиқоматкунандагони Оренбург ҳисоб мекунем ки Қодиров бояд бахшиш пурса. дар Омск ба намуди ҳалол пилменҳо фурӯхта мешид, лекин дар асл гӯшти хук доштанд. ва албатта хабаре ки ҳама аллакай дарак дора, мо наметонем инра нодида бигирем. барои он хотире ки аъзои дастикам 6 оила дар шаҳри Конибодом гузориш расид. хабари гузашта мо дар ин бора гап задагӣ будем ва айни замон шаби 15 ва 16 бо як ҳодисаи дигаре ки дар деҳаи ҳисораки шаҳри Конибодом 4 нафар ба таври мармӯз ба ҳалокат расиданд. дар ҷа метавонем бигӯем ки Аллоҳ раҳми кӯдаконро хӯрда ки ӯ дар дигар хона будиянд. аз тамом мақомотҳои дахлдор хоҳиш мекунем ки ҳамин масъалаҳоро ҷиддӣ бинанд, то ки дар байни мардум як тарсу ҳароси зиёдеро ба вуҷуд наёра, чунки ин гуна қатлҳо сиррӣ мешаванд. пайвандони бархе аз кушташудагоҳо мегӯянд агар инҳо қотилони асосӣ бошанд, пас чаро куштори оилаҳо дар Конибодом то ҳол давом дорад. дуруст мегӯянд, агар ки ҷинояткор ба даст баафта, пас дигар куштор набояд рух битад. агар ки рух дод, ё ин ки дигар кас дастгир шидагиай ва ё ин ки ино ҳамдаст доранд, дигарош мондагиай. умедворем ки дастгир мешаванд. чӣ гуна ки шумо медонем муддати дароз шид ки ҳамкорӣ кардаистем бо ширкати Осмони Соф ва албатта ки то имрӯза ягон мушкилӣ нашида ва нахоҳад шуд, чунки ҳамаи ёро мо тафтиш мекунем. ин ширкат дора билетҳои ҳавопаймо ба тамоми ҷаҳон ба нархи дастрас ва муҳимиш он астае ки агар ки аз номи канали ман муроҷиат кунед, бо скидка карда мешавад. ва агар ки муддати ҳуҷҷатҳои муҳоҷиратитон ба анҷом расидагӣ бошад, ҳамчунин шумо метавонед ки бо ёрдами ин ширкат сарҳад бигзаред. арзон, осон, ба хости Аллоҳ бехатар ва зудтар. ба хотири оне ки ба самолёт мегзаронанд. Осмони Соф муроҷиат кунед. Время летит, самолет улетит. барои муҳоҷиро қатъиян манъ карда мешава истиқомат кардан дар назди мактабу боғчаҳои кӯдакона. депутатҳои госдума аз фраксияи ЛДПР коркард кардаистанд қонунеро ки метавона манъ куна зистани муҳоҷирора дар назди боғчаҳои кӯдакона ва мактабҳо, яъне камтар аз 200 метр муҳоҷир дар назди чунин биноҳо набояд қарор дошта бошад. ва гуфта мешавад ки айни замон барои интихоби ҷои зист дар муҳоҷиро ягон монеа нест. Да что ты, черт побери, такое несешь? ягон монеа нест. аоне ки мехоҳӣ хона иҷора бигирӣ, мегӯянд ту муҳоҷирӣ наметиянд, ту славян нестӣ наметиянд. иш монеа нест. аоне ки ба ҳамагон маълума ягон ҷои пӯшидааш нестае ки аксарияти муҳоҷир ё ин ки дар вагону падвалу ҷойҳои хоб мераванд ки барои зист пешбинӣ шидагӣ нест. ва шумо ира оне меномед ки монеа нест то ин вақта. ва имрӯз чунин қонуне ки дар наздикии 200 метр муҳоҷир набояд қарор дошта бошад, пас кӯчаҳое ки ё ин ки роҳҳое ки назди мактабу боғчаҳо мегзара муҳоҷир бояд қадам назана. яъне тасаввур кунем бародаро ки чӣ гуна одаморо маҷбур мекунанд, чӣ гуна провокатсия мекунанд ки баъдан ягон муноқиша шава бо бихезан бо муҳоҷира гунаҳгор кунанд. ба чунин рафторе ки ин гуна рафтора мисли саг намекунанд, шумо чӣ интизор мешин? ва ҳамчунин гуфта мешавад ки регистратсия кардани муҳоҷиро дар чунин биноҳое ки кӯдакон қарор доранд қатъ карда шавад. ва бале бародаро бисёр дар ҳамаи новостиҳо ма менависанд ки ба забони русӣ мегуфтша. бародаро барои забони русӣ ма отдельный канал дорам. дар литсеи Самара як озорбойҷон хонандаҳои руса нисбатшон чунин ҳаракат мекардааст. ҳоло тамошо мекунем.
дар ин ҷо дида мешавад ки медава хай диден чӣ гап мешавад бурукша поён мекунам корро мекардааст ва модари шахсои ҷабрида мегӯянд ки ин кора якум бора ки нест бикунам. Файрод мекарда талабои мактаба дохили ҳоҷатхона ва ҳамин кори худша карда ба навор мегирифтааст. айни замон нисбати ӯ делаи ҷиноӣ оғоз шудагиай ва дар хабар гуфта мешавад ки бовар надоранд оё ту суд мерава ё ин ки не. Ба ин хабар ма чӣ гуфтанем? Иам бо як тасдиқи оне ҳастае ки ҷиноят натсия надорад. Дар ҳама натсия хубам аст, бадам аст. айни ҳол ҳамин замони шидагие ки одамои ҷабрдида намедонанд куҷо арз кунанд, барои қарзошона гирифтанд ё ин ки ягон кори дига муроҷиат мекунанд дар нохунак ба бандитҳо ва корошона ҳамин тариқ метавонанд ки ҳал кунанд ки ин хеле ҳам хатарнок ай. Ҳар ду ҷониб метавонанд ки ҳабс шаванд то 10 солӣ, ҳолате ки айни замон мо мебинем. аввал тамошо мекунем, баъдан новостиро пурратар мехонем, дар инҷа бо бештар маълумот. За что задержаны сотрудниками полиции? Хотели взять одного человека в долг, человека вернуть. Ну так получилось. В смысле, что еще раз? Повторите. Хотели взять одного человека в долг, а не должен был одного в другом человеке. Хотели от него взять, отдать этому человеку. За что задержаны сотрудниками полиции? А дар хати хабар боша дар инҷа гуфта мешавад ки ино аъзои ОПГ ҳастанд, яъне ки ба гуфти хидмонст ки ворзаконо. ҳарчи гунае ки дар рӯи экрантон шумо метавонем бихонем бинен, дастгир карда мешаванд ино дар Баку. Коршон чӣ гунае? Ба мисли оне ки шумо шунавиден, гуфтааста буд ки як одам қарздор буд, мехостем қарз аз як одам бигирем, ба одами дигар битем ки қарз дода. Гӯё ки дар мобайн ҳал мекарда бошанд мушкилии одаморо, лекин аслша мегӯянд ки ино баръакс худшон мушкилӣ месохтаанд. Қарз медодаянд бо фоизҳои хеле ҳам калон. Одам фикр мекунад ки хай қарз гирифтай, то маоша гирифтана маоша мегира, баъдан ҳал мекунаша. А вақте мефаҳмад ки қарзаш ким чанд сад ҳазор шидагиай, баъдан ино ҳалкунандаи ҳамин кор мешидаанд. яъне ки дар гурӯҳ чанд касанд, ин тарафаш пастава мекунад, у тарафаш ҳалкунанда мешавад. Барои ҳам хотир дӯсто эҳтиёт бошен. мо истиқоматкунандагони Оренбург ҳисоб мекунем ки Қодиров бояд бахшиш пурса дар назди Бастрикину, Колокольцев. Бале бардоро, и на танҳо текст ай, мо видео ҳам дорем дар ин бора, гӯш мекунем. Мы, жители города Оренбурга, не можем остаться в стороне и не отреагировать на недавние неуместные высказывания главы Чеченской Республики в адрес глав МВД и Следственного комитета России. Мы считаем, что у Рамзана Ахматовича нет полномочий давать публичную оценку руководителям федеральных силовых ведомств. А с учетом того, что Бастрыкин Александр Иванович в последнее время один из немногих, кто дает простым людям надежду на справедливость, и учитывая личность того, за кого Рамзан Ахматович решил заступиться, ему стоит публично извиниться перед Колокольцевым и Бастрыкиным. В это сложное для страны время, когда наша армия противостоит мировому злу в зоне СВО, недопустимо внутреннее расшатывание государственности России. Выражаем полную поддержку главе МВД Колокольцеву и главе Следственного комитета Бастрыкину. Работайте, братья! Народ с вами! Акун ҷолиб шидестай, ман интизорум натиҷаира ҷавоб чӣ мешуда боша. Дар Омск ба намуди ҳалол пелменҳо фурӯхта мешид, лекин дар асл гӯшти хук доштанд. Намуди пелмени ки дар ӯ ДНК-и хук дарёфт карда мешавад, ин ном дора. ҳоло номша мегум, агар одамое ки то ин вақта мехӯрда бошанд, хай бахшиш дига чикор кунем, роҳ надорем, магарем бигем, чунки одамои дигаре нахӯрда бошанд, ӯро ҳадди ақал ҳифз кунем. Хай шумо сухтен ака. Номаш ҳастай сливочный малыши. Не, и танҳои не. Ва бо дигараш мусулманские. Бале, хато накардем. Мусулманский навистагиай. Ва бисёри мо вақте ки ягон чиро харидорӣ мекунем, составша мехонем ки дар амуҷа боша ё ин ки набоша. Дар составаш навишта шидагӣ нест ки хук дора. Бале, ин кор қасдан карда шидагие ки ин намуд одаморо ман намедонам зидшон бояд чӣ кор кунӣ, лекин ӯ дастгир шидагиян ва 3 одаме ки дар ҳамин кор даст дора ҷаримашон кардагиян ба миқдори 216,000 рубл. Ман намефаҳмам, ҳамин баъзе вақт масхара мекунанд. ҳамин одамо масхара мекунанд.
як одамое ки намедонам агар ягон гап бига мебаранд мешнонанша 15 сол одаме ки ин хел кор кардагиай 216,000 рубл ҷаримаш кардем ки вея дар рӯи ҳар рӯз кор мекунад. шарт нестае ки барои маблағ ба даст овардан дар ягон розыгриш иштирок кардан шумо пул сарф кунем. Касе ки дар веб каналҳои мо обуна ҳастанд, дар веб канали ма, дар веб канали Салом Тиҷи шумо имконият доред дар розыгрише иштирок кунед ки 250,000 рублда приз бозӣ мекунанд ва шоҳҷоизаш зиёрати хонаи аъло ҳастае ки мо дар ин кор вобаста кардагием ширкати Парвоз Авиара. Ҳама расходота ҳами бародар ба калам мегирад ва агар ки рафтан нахоҳӣ метавонӣ ки роҳата ба он кас дига фурӯшӣ. Ин розыгриш дӯсто то охири моҳи декабр давом мекунад. Охири моҳда мо ҷамъбастиш мекунем. Касе ки хоҳиши обуна шудан дар веб каналҳо ё ин ки иштирок кардан дар розыгриш дошта бошад, ссилкаи ҳар ду канал дар якум комментарияй ба хотири розыгриш не шарт нест. Мисол ба хотири розыгриш ту метавонӣ ки обуна шавӣ барои тамошо кардани видеоҳо ва ҳамчун агар қизиқ дошта бошӣ бо дар розыгриш ҳам иштирок мекунӣ. Чӣ гуна видеоҳо дар ин каналҳо мешавад? Марҳамат, ма як порчаиша мемонам тамошо кунед. акнун мо мебинем ки нисбати чунин марде ки ин қадар фикр ақидаш қавияй чӣ гуна эксперимент мекунанд ки таъсир расондаш битонанд ва ҳамин дар давом нақши хеле ҳам калон мебозад. оё ягон бор шумо дар хитон савол додагиен ки кампире ки бовар мекунад ба оне ки даста дар дуруни ҳелчаи келас медозад, ким чӣ намуд хока мегирад, ким чӣ орзу мекунад, дар пешониш мешава ки ягон кори дигааш мекунад, дардош гум мешавад, аз ягон беморӣ шифо меёбад. оё ягон бор шумо дар хитон савол додагиен ки дар сари ҳамун ҷойгир кардагиам ҳамин чиза. номи ин шахсро қариб ҳама медонад. Андрей Чикатило. аз ҳама даҳшатноктарин маньяки асри 20. 53 куштор. бераҳмӣ ва золимӣ нисбати шахсони қурбоншуда. одамхӯр ва таҷовузгар. ба ҳолати равонии ин шахс чӣ таъсир карда буд ки ба чунин амалҳои ваҳшиёна ва ҳайвонӣ даст задааст? ссилкаи ҳар ду канал бародаро дар якум комментария. Бародаро фикр ақидаи хитонро дар комментария дастнавис кунед. Агар ки дар хитон фикр набоша аз дигаро рӯбардор кунед. лайк монданро фаромӯш накунед. Дар рӯи экрани шумо баромадагии ду видеои нави охир тамошо кардани иран фаромӯш накунед. ва агар ки шумо бихоҳем блогер шавед дар оянда ҳамкори мо ё ин ки ба ҷои мо, марҳамат бародаро дар инҷа ссилкаи курсай. Чӣ саволое ки дар доираи блогерӣ дар шумо дар сартон яке агар случайна биёяд ҷавобша доред. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.